обмыл хурагай кунумга нефсам гифте шаб хом намена машим шиштем еброн бутон хоб не шаб якон ушкун. ҳанифа бобохонова сокини 41 солаи шаҳри Хоҷанд аст. ӯ аз бемории гурда азият мекашад. ҳар ду гурдаи ин зан аз кор мондааст. барои харидории гурда ва ҷарроҳӣ ин хонавода шароити молиявӣ надорад. пасандози оила барои муолиҷаҳои пай дар пай ва табобати мунтазам дар шифохона масраф шудааст. Доктор бурам аввал доктор нафаҳмида гуфт ки вай зенама шумо аппендисин гуфт. баъди вай не шумо заъзия кадиги не гуфта сони вай ки узурим гуфт узи сони буроват гурда гуфта сони ол баниси ва бухор рафтам баниси амунҷа нафсан гуфта рост бор баниси сони буде дастам бурда операция када инҷо мезатанд кунда. ҳанифа бобохонова аз хурдсолиаш дар бозор кор карда бо савдо машғул шудааст. худаш сабаби ба ин беморӣ гирифтор шуданашро дар ҳавои кушоду хунук кор кардан ва эътибор надодан ба саломатиаш медонад. 3 сол инҷониб аз ин беморӣ азият мекашад. дар як ҳафта 2 маротиба ба беморхона рафта сӯзандору мегирад ва бо ин роҳ каме дардаш сабук мешавад. ба ин тарз беҳтар ҳис кардани ҳолат барои ҳанифа ва оилаи вай дар як ҳафта 700 сомонӣ маблағ меистад. خودمون دیالیز میموندیم 300 سومو گولش که 350 میشده یک هفته دو بار 700 سومو هیچ کار کنه نمیتونم میشینم یک جا بودم خسته کار کنه نمیتونم سام میگیرد توالت برفتم نمیتونم هیچ جا نمیبرم. ҳанифа бобохонова оиладор буда соҳиби як фарзанд аст. писараш дар донишгоҳи металлургии шаҳри Бӯстон дар курси якум мехонад. ҳамсараш Муҳиддин Алимов бо мардикорӣ машғул аст. худи ҳанифа бобохонова бошад баъд аз ба беморӣ гирифтор шудан дар хонаи падараш зиндагӣ мекунад. خواهد باش بشنم چون من اینجا روز نیستم دانش میبرد نفسش میگیرد چهارشنبه کار نمیرم و جلسه میبرم میخوام من اشکی نیست اینجا روز یکشنبه هم کار نمیرم پول نیست مبلغ نیست نام کنیم میگم از بعد 3 سال 3 ماه مثلا جلسه میگیرم هفته میبریم و کار منم پول خودم بجور میرسم مثلا خرید میکنم مثلا چیکار میکنم مثلا روز آدم کار میکنم پول بیشتر نمیتونم مثلا همه چی میگم 20 تا 30 تا روزام مثلا شهر خلوق کار نیست همه زندگی باز میشه باز میام خیالم ما شاید که مثلا خلق یوردام کنه و دستگیری کنه و سالوای کنه و برای ما باید دادم سیمک دادم. имрӯз ин сокини шаҳри Хоҷанд ба дастгирии молиявии ашхоси саховатманд ниёз дорад. аз гуфти бемор барои ҷарроҳӣ кардан 100 000 сомонӣ маблағ лозим аст. онҳое ки ба тақдири ин зани ҷавон аммо бемор бетараф нестанд тариқи телефони 92 701 12 21 тамос гирифта метавонанд. як ғамхорӣ ва ҳиммати шумо оилаеро аз ғам раҳо ва хушбахт карда метавонад. гузориши Сайёра Махсумова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.